муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид хонум Амина Муҳаммад барои ширкат дар конфронси дуюми 10-солаи амал барои оби душанбе ва ошноӣ бо фаъолияти муштараки созмони милали муттаҳид ва шарикон дар самти рушди устувор, сулҳу амният ва ҳуқуқи инсон ба Тоҷикистон ташриф овард. муовини дабири кул Амина Муҳаммад ва президенти Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон конфронси дуюми 10-солаи амалиёт барои оби душанберо ифтитоҳ карданд. намояндагони ҳукуматҳои беш аз 85 кишвари ҷаҳон, созмони милали муттаҳид, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва бахши хусусӣ дар ин чорабинии байналмилалӣ ҷамъ омаданд то ангеза бахшидан ба ҳамкорӣ дар соҳаи об ва ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устуворро баррасӣ кунанд. об барои рушди устувор муҳим аст. дар соли 2021 созмони милали муттаҳид инфрасохторро барои беҳтар кардани дастрасӣ ба об ва канализатсия сохт ки он беш аз 750 000 нафар дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон хизмат мерасонад. муовини дабири кул пас аз ифтитоҳи конфронс дар маросими имзои чаҳорчӯбаи нави ҳамкорӣ байни ҳукумати Тоҷикистон ва созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон барои солҳои 2023-2026 ширкат кард. чаҳорчӯбаи ҳамкорӣ як санади муштаракест ки афзалиятҳои рушди миллӣ ва ҳадафҳоро барои давраи 4 соли оянда ва тағйирот дар зиндагии мардум ки созмони милали муттаҳид ва ҳукумат ба онҳо умед доранд баён мекунад. ман Тоҷикистонро бо 30-солагии узвият дар созмони милали муттаҳид табрик мегӯям. инкишофи бо муваффақияти чаҳорчӯбаи нави ҳамкорӣ барои давраи 4 соли оянда шарикии мустаҳками моро инъикос мекунад. ин чаҳорчӯбаи ҳамкорӣ ҳадафҳои бузург барои беҳтар намудани зиндагии мардум дар Тоҷикистон ва фароҳам овардани имкониятҳои баробар барои ҳар як шахс барои татбиқи нерӯи худ дар асоси баробарӣ, адолат ва эҳтироми шаъну шарафи инсониро дорад, қайд кард муовини дабири кул ҳангоми маросими расмӣ ба имзорасонӣ. нимаи дуюми рӯз муовини дабири кул аз маркази беҳдошти аввалияи ноҳияи рӯдакӣ дидан карда шинос шуд ки чӣ гуна ташаббуси глобалии нури рӯшноӣ дастрас намудани хизматрасонии тиббиро барои аҳолии маҳаллӣ дастгирӣ мекунад. ин ташаббуси муштарак ки аз ҷониби шарикии созмони милали муттаҳид ва иттиҳоди аврупо дастгирӣ мешавад, ҳадафи то соли 2030 рафт кардани зӯроварии ҷинсӣ ва зӯроварӣ бар асоси гендерӣ алайҳи занон ва духтаронро дорад. муовини дабири кул қайд кард ки созмони милали муттаҳид уҳдадор аст ки таъмини хизматрасониҳои заруриро бо ҳамаи занон ва духтарон бо таваҷҷӯҳ ба онҳое ки осебпазиртарин ҳастанд дастгирӣ намояд. дастрасӣ ба хизматрасониҳои асосӣ аз ҷумла тандурустӣ, ҳуқуқӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ калиди рафъи зӯроварӣ нисбати занон ва духтарон мебошад. дар соли 2021 созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон 2 200 000 нафарро бо дастрасӣ ба хизматрасониҳои гуногуни муҳими тиббӣ дастгирӣ кардааст. аз ноҳияи рӯдакӣ муовини дабири кул ба душанбе баргашта ба маркази инноватсионии омӯзгорони вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ ташриф овард. ӯ бо вазири маориф ва илм мулоқот карда мушоҳида кард ки чӣ гуна созмони милали муттаҳид вазоратро барои эҷоди олотҳои инноватсионии таълимӣ ба мисли подкастҳои таълимии сабтшуда барои кӯдакон дастгирӣ мекунад. муовини дабири кул қайд кард ки чӣ гуна COVID-19 ба ҷаҳон аҳамияти ислоҳоти таълим ва омӯзиш барои кӯдакон ва наврасон ва таъмини дастрасии онро ҳатто дар шароити душвор нишон дод. ӯ аз нияти Тоҷикистон оид ба табодули таҷрибаи худ дар саммити дар пеш истода оид ба тағйирдиҳии маориф ки аз ҷониби дабири кулли созмони милали муттаҳид дар моҳи сентябри соли 2022 даъват карда мешавад истиқбол кард. соҳаи маориф барои созмони милали муттаҳид ҳамчун афзалияти аввалин дараҷа боқӣ мемонад. дар соли 2021 созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикон ва ҳукумат 542 800 нафар мактаббачагонро бо хӯроки ҳаррӯзаи мактабӣ таъмин намуд. 741 000 нафар мактаббачагон ва муаллимонро бо асбобҳои гигиенӣ таъмин намуд. 183 391 кӯдакро бо маводи инноватсионии таълимии рақамӣ таъмин намуд. созмони милали муттаҳид ҳамчун як шарикии содиқ барои дастгирии мардуми Тоҷикистон боқӣ мемонад.